салом алейкум хонандагони азиз. имрӯз ҳамроҳи шумо мо мавзӯи хосиятҳои логарифмро дида мебароем. яъне мавзӯи имрӯзӣ мо хеле мавзӯи актуалӣ мебошад. яъне аз мавзӯи гузашта мо бояд таърифи логарифма, айнияти асосии логарифмаро донем ва аллакай мо бо мафҳуми логарифма шинос шуда мо имрӯз аллакай мафҳуми нав хосиятҳои логарифмро истифода мебарем. яъне меомӯзем ва бо воситаи ин хосиятҳо якчанд мисолҳои мушаххасро дида мебароем ки ин хосиятҳо барои ҳал кардани муодилаҳои логарифмӣ, барои ҳал кардани нобаробарии логарифмӣ хеле зарур мебошад. яъне шурӯъ мекунем ба хосиятҳои логарифма. бигузор а калон аз 0 ва а нобаробари 1 асоси логарифма бошад ва ададҳои x ва y ададҳои ҳақиқии мусбат агар бошанд, он гоҳ хосиятҳои зерин ҷой доранд. яъне логарифмаи асосаш а аз рӯи адади 1 ба 0 баробар аст. яъне ҳангоми адади логарифмӣ ба 1 баробар будан, натиҷаи онро мо ба 0 баробар мекунем. дар хосияти дуюм бошад, агар ҳам асоси логарифма ва ҳам адади логарифма ба 1 баробар бошад, он гоҳ натиҷаи он ба 1 баробар мешавад ки исбот кардани ин ду хосият хеле осон ва қулай мебошад. яъне ҳангоми аро ба дараҷаи 0 бардоштан адади 1-ро ҳосил мекунем. аро ба дараҷаи 1 бардоштан бошад, адади аро ҳосил менамоем. дар хосияти сеюм гуфта мешавад ки агар дар адади логарифма ҳосили зарби ду ифодаҳо ҷой дошта бошад аз рӯи адади асоси а, мо метавонем логарифмаро ба номади сумма иваз кунем. яъне логарифмаи асосаш а аз рӯи адади x ҷамъи логарифма асосаш а аз рӯи адади y ки онҳо айниятан ин хосиятҳо баробар мебошанд. яъне тарафи чап ба тарафи рост ва тарафи рост ба тарафи чап айниятан баробар мебошад. логарифми ҳосили тақсим низ ҷой дорад. агар логарифма асосаш а аз x тақсими y ҷой дошта бошад, он гоҳ логарифми асосаш а аз рӯи x минус логарифми асосаш а аз рӯи y навишта мешавад ки дар ин ҷо y нобаробари 0 мебошад. ва логарифмае ки дар адади он дараҷа мавҷуд аст, он гоҳ дараҷаи p-ро ба пеш менависем, яъне p зарби логарифма аз рӯи асоси а ва аз рӯи адади а мебошад ки ин хосиятҳо хосиятҳои асосии логарифмӣ ба ҳисоб меравад. ин хосиятҳоро ба назар гирифта мо метавонем якчанд хулосаро ҳамроҳи шумо нависем. яъне хулосаи якум, логарифма аз рӯи адади а ва аз рӯи асоси аз рӯи адади а x аз рӯи асоси а гуфта, яъне мо метавонем асоси ин логарифмаро ба асоси дигар нависем, яъне ки аз як асос ба асоси нав гузарем. яъне логарифми b аз рӯи адади x тақсими логарифми b аз рӯи адади a ки ин формуларо ё ин ки ин хосиятро хосияти аз як асоси логарифма ба асоси логарифми дигар гузаштан меноманд. ва дар хулосаи дуюм бошад, агар дар асоси логарифма дараҷа мавҷуд бошад, он гоҳ мо ин нишондиҳандаи асосро метавонем ҳамчун 1 тақсими p зарби логарифми асосаш а аз рӯи адади x нависем, ё ин ки дар ин ҷо p бояд нобаробари 0 бошад. аз рӯи ин хулоса боз навишта мумкин аст ки логарифма а аз рӯи x баробар аст ба 1 тақсими логарифма x аз рӯи а. мо метавонем инро ба назар гирифта ин хулоси якро формулаи зеринро нависем. анакун биёед яке аз ин хосиятҳоро ҳамроҳи шумо исбот кунем. яъне исбот мекунем ки дар ҳақиқат логарифмаи асосаш а аз рӯи адади x зарби y баробар аст ба суммаи ду логарифмое ки асосашон якхела мебошанд. логарифма а аз рӯи y. анакун барои он ки ин формуларо исбот кунем, ин хосиятро исбот кунем, менависем бигузор x баробар аст ба аз рӯи таърифи логарифма а логарифма аз рӯи асоси а ва x y бошад. ҳамчун мисли тағйирёбанди y навиштан мумкин аст а логарифмаи асосаш а аз рӯи y.
Анакун хеле ки мо мебинем ба мо лозим аст x-ро ба y зарб кунем. Бинобар ҳамин якум ҳолат менависем x-ро бо y аъзо ба аъзо зарб мезанем. Яъне a логарифмаи асосаш a аз рӯи x зарби a логарифмаи асосаш a аз рӯи адади y. Чӣ хеле ки маълум аст, ду асосҳои дараҷа як хелаанд, онро асосро навишта нишондиҳандаҳои онҳоро ҷамъ мекунем. Яъне логарифмаи a аз рӯи x ҷамъи логарифмаи a асосаш аз рӯи y. Яъне ин гӯё якум амали иҷро кардаи ин формула ба ҳисоб меравад. Анакнун хонандагони азиз, азбаски дар ин ҷо x зарби y низ ҷой дорад, бинобар ҳамин дуюм менависем ва чунин менависем x зарби y баробар ин ифодаро ба намуди дараҷа низ мо навишта метавонем. Яъне a логарифма асосаш a аз рӯи x зарби y. Яъне азбаски якум ва дуюм бо ҳам баробаранд, онҳоро баробар мекунем. Яъне дар натиҷа ҳосил мешавад a логарифмаи асосаш a аз x зарби y баробар аст ба a логарифмаи асосаш a аз x ҷамъи логарифмаи асосаш a аз y. Дар натиҷа чӣ хеле ки ба мо маълум аст, асоси ду баробариҳо баробаранд, асосҳои онҳоро мо мепартоем ва дараҷаҳоро баробар карда мегирем. Пас логарифмаи a аз x зарби y баробари логарифмаи a аз x ҷамъи логарифмаи a аз y пайдо шуд ки ба мо талаб карда шуда буд ки логарифмаи асосаш a аз x зарби y баробар аст ба логарифмаи a аз x ҷамъи логарифмаи a аз y-ро исбот намоем ки ин хосият ё ин ки формулаи асосии логарифмӣ исбот карда шуд. Айнан мисли ҳамин тарз мо метавонем ҳамаи ин хосиятҳоро низ исбот намоем. Хонандагони азиз, анакнун гуфтаҳои дар болобударо, яъне ки хосиятҳои логарифмаро мо бо мисолҳои мушаххас дида мебароем. Яъне дар мисоли якум омадааст ки ҳисоб кунед логарифма асосаш 6 аз 18 ҷамъи логарифма асосаш 6 аз 2 дар б бошад логарифма 12 аз 48 минуси логарифма 12 аз 4 ва дар мисоли в бошад логарифма 3 дар асоси он ва аз рӯи адади 3 дар дараҷаи 1 тақсими 7 ҷой дода шудааст ки бо воситаи қоидаҳои ё ин ки хосиятҳои логарифма ин ифодаҳои зеринро мо бояд ҳисоб кунем. Яъне дар асоси қоидаи зикр гардида ҳангоми логарифме ки ҷамъ карда шудааст ва асосҳои якхела дорад, ададҳои онҳоро зарб мекунем. Яъне логарифма 6 аз 18 зарби 2 ё ин ки логарифма 6 аз адади 36 пайдо мешавад ки мо бояд дар ин ҷо чунин ададеро нависем ки ҷавоби он ба адади 36 баробар аст. Натиҷаи ин ифода ба 2 баробар буда, зеро 6ро ба 2 ба дараҷа бардорем, адади 36 ҳосил мешавад. Анакун мисоли б-ро мебинем. Дар мисоли б бошад асоси логарифма ба 12 баробар аст, ду асосҳо ва дар ин ҷо аломати тарҳ мавҷуд аст. Он гоҳ асоси логарифмаро менависем ва ададҳои онҳоро тақсим мекунем. Яъне 48 тақсими 4 баробар мешавад ба логарифма 12. 48ро ба адади 4 тақсим кунем, 12 ҳосил шуда, натиҷаи он ба 1 баробар мешавад. Яъне ҳангоми асос ва адади логарифма якхела будан мо адади 1-ро ҳосил менамоем. Яъне барои мисоли в бошад талаб карда мешавад ки қимати ифодаи зерин ҳисоб карда шавад. мувофиқи хосияти логарифма агар дар таҳти логарифма дараҷа ҷой дошта бошад, он гоҳ нишондиҳандаро ба зарбшавандаи якум навиштан мумкин аст. ҳамчун 1 тақсими 7 зарби логарифма 3 аз рӯи адади 3 ин баробар аст ба 1 тақсими 7 зарби логарифма 3 аз рӯи асоси 3 ба 1 баробар буда, 1 тақсими 7ро ба 1 зарб кунем,
1 тақсими 7 ҳосил мешавад. Мисоли дуюмро дида мебароем. Дар мисоли дуюм чунин омадааст. ҳисоб кунед, яъне логарифми асосаш 5 аз рӯи решаи квадрати аз 3 минуси 1 тақсими 2 зарби логарифми асосаш 5 аз 12 ҷамъи логарифми асосаш 5 аз адади 50. Ва инчунин мисоли б низ дода шудааст ки онҳоро бо навбат ҳисоб мекунем. Барои ҳисоб кардани ин қимати ифода мо аввал 1 тақсими 2ро аз инҷо гум мекунем, яъне ки ба дараҷаи 1 тақсими 2 мебардорем ва дар асоси ду хосиятҳои логарифмӣ содда мекунем. Яъне логарифми асосаш 5 аз рӯи решаи квадрати аз 3 минуси логарифми асосаш 5 аз рӯи 12 дар дараҷаи 1 тақсими 2 ҷамъи логарифмаи 5 аз адади 50 баробар. Дар натиҷа логарифми асосаш 5 ҳангоми тарҳ будани ду логарифмое ки асосҳояшон якхела мо ду ададҳои онро тақсим мекунем. Яъне решаи квадрати аз 3 тақсими решаи квадрати аз 12 ҳосил мешавад. ҷамъи логарифмаи 5 аз рӯи адади 50 баробар. Чӣ хеле ки аз ин мисол бармеояд, аз ин баробарӣ бармеояд, асосҳои ду логарифма якхеланд, асоси онро бетағйир мегузорем ва ду ададҳои додашударо зарб мезанем. Яъне решаи квадрати аз 3 зарби 50 тақсими решаи квадрати аз 12 ҳосил мешавад. Анакнун адади логарифмӣ ё ин ки таҳти логарифмаро табдил медиҳем. Яъне чунин табдилдиҳиро иҷро мекунем. Баробар логарифмаи 5 решаи квадрати аз 3 зарби 50 тақсими решаи квадрати аз 12ро чунин менависем. 4 зарби 3 баробар аст ба логарифмаи асосаш 5 аз рӯи решаи квадрати аз 3 зарби 50 тақсими ҳангоми ба зарбкунандаҳо ҷудо кардани решаи квадрати додашуда 2 зарби решаи квадрати аз 3 ҳосил мешавад ки решаи квадрати аз 3 решаи квадрати аз 3 ихтисор шуда логарифмаи 5 аз 50 тақсими 2 25 ҳосил мешавад. Анакнун логарифмаи 5 25ро бошад мо метавонем 5 дар дараҷаи 2 нависем ва 2ро мувофиқи хосият ба зарбкунандаи аввал навиштан мумкин аст. 2 зарби логарифма 5 аз 5 ва натиҷаи он ба 2 зарби 1 ё ин ки ба 2 баробар мешавад ки ин адади 2 натиҷаи ин мисол ба ҳисоб меравад. Анакнун биёед хонандагони азиз мисоли б-ро ҳамроҳи шумо дида мебароем. Дар мисоли б талаб карда мешавад ки логарифмаи асосаш 2 аз рӯи адади 1 тақсими решаи дараҷаи 6 аз адади 128 ҳисоб карда шавад. Пеш аз ҳама мо ҳаракат мекунем ки адади дар логарифм буда ва асоси он бояд ададҳои якхела бошанд. Яъне менависем логарифм асосаш 2 1 тақсими адади 128ро аз решаи дараҷаи 6 озод мекунем. Яъне 128 аз дар дараҷаи 1 тақсими 6 ё худ логарифми асосаш 2 1 тақсими 128 дар нишондиҳандаи 1 тақсими 8ро чунин навиштан мумкин аст 128 минуси 1 тақсими 6. Анакнун 128 ба адади 2 карати аст. Бинобар ҳамин ин ададро ба намуди дараҷаи асосаш 2 менависем. Яъне логарифмаи 2 нишондиҳандааш минуси 7 тақсими 6 ё худ минуси 7 тақсими 6 зарби 1 ин баробар аст ба минуси 1 тақсими 6 ҳосил мешавад ки натиҷаи мисоли б ба ҳисоб меравад. Анакнун биёед мисоли сеюмро ҳамроҳи шумо дида мебароем. Дар мисоли сеюм чунин гуфта шудааст ки агар логарифма 5 аз 36 минус логарифма 5 аз 12 тақсими логарифма 5 аз 9 дода шуда бошад, пас қимати ададии ин ифода ба кадом адад баробар мешавад. Мувофиқан барои ҳисоб кардани ин қимати ифода мо хосиятҳои логарифмаро истифода мебарем. Яъне дар сурат ба мо аломати тарҳ дода шудааст асосҳои якхела
мо метавонем асоси логарифмро гузошта 36 ва 12-ро тақсим кунем. Яъне 36-ро ба 12 тақсим кунем 3 ҳосил мешавад. тақсими логарифма 5, 9-ро ҳамчун 3 дар дараҷаи 2 менависем ва дар натиҷа логарифма 5 аз 3 тақсими 2 зарби логарифма аз 5 3 ҳосил мешавад ки ихтисор намуда 1 тақсими 2-ро ҳосил мекунем ки он ба 0,5 баробар мешавад. хонандагони азиз, мисоли чорумро дида мебароем. дар мисоли чорум ҳисоб кунед омадааст. қимати ифодаи ин касрро бояд ҳисоб кунем. яъне барои ҳисоб кардани қимати ифодаи ин каср мувофиқан аз рӯи хосиятҳои логарифма истифода мебарем. яъне хеле ки дар ин ҷо маълум аст, асоси логарифма ба 10 баробар аст. яъне 8 зарби 18 зарб мекунем, яъне ки аз ҷамъ ба зарб мегузарем ва дар натиҷа 2-ро ба дараҷаи 2 бардошта чунин ҳосил мекунем lj 2 дар дараҷаи 2 ҷамъи lj 3 баробар. дар натиҷа lj яъне ки логарифми асос 18, 8-ро ба адади 18 зарб кунем ба мо адади 144 ҳосил мешавад. тақсими lj бошад. 2-ро ба дараҷаи 2 ҳангоми бардоштан адади 4 ҷамъи lj 3 ҳосил мешавад. ё худ lj 144 тақсими lj 4 ҷамъи lj 3 ба мо lj 4 зарби 3-ро медиҳад ки 4 зарби 3 ба адади 12 баробар аст. баробар. анакнун логарифми асосаш даҳӣ ё ин ки lj 144-ро мо навишта метавонем ҳамчун lj ба намуди дараҷа 12 дар дараҷаи 2 тақсими lj аз адади 12. ин баробар аст ба 12-ро ба пеш мефурорем ва 2 зарби lj аз адади 12 ҳосил мешавад ки тақсими он ба lj 12 низ баробар аст. анакнун сода мекунем. азбас ки дар сурат ва дар махраҷи каср lj 12 ва lj 12 ҷой дорад, онҳоро ихтисор намуда адади 2-ро ҳосил мекунем ки натиҷаи ин ифода, ҳисобкунии ин ифода ба адади 2 баробар шуд. хонандагони азиз, анакнун дар ҷамъбасти мавзӯъ мисолҳо барои корҳои мустақилона барои шумо супорида мешавад ва дар ин ҷо 3 супориш дода мешавад. дар супориши якум гуфта мешавад ҳисоб кунед ва дар ин ҷо 4 мисолҳо оварда шудааст ки барои ҳисоб кардани онҳо хосиятҳои логарифма истифода бурдан лозим аст. дар дуюм мисол бошад сода кунед гуфта шудааст ки мо аз рӯи хосиятҳо ин ду ифодаҳоро бояд сода кунем ва дар супориши сеюм қимати ифодаи зерин ёфта шавад ё аз рӯи хосияти логарифма истифода бурда ва ҳам айниятҳои асосии тригонометриро истифода бурда қимати ин ифодаро бояд ёфт. бо ҳамин хонандагони азиз, мавзӯи имрӯзии мо ба анҷом расид. хайр то дарси оянда.